тамоми муассисаҳои мамлакат барои гузарондани зимистони омодагии ҳамаҷониба мебинанд. алалхусус дар муассисаҳои тандурустии ноҳияи шаҳри Нав барои гузарондани сармо ситоди махсус ташкил карда шудааст. беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри Нав дорои 18 шӯъбаи махсусӣ гардонида шуда буда, тамоми намудҳои хизматрасониҳои тиббиро ба аҳолии ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонад. барои гузарондани давраи тирамоҳи зимистони дар ҳолати омодабошӣ қарор дода шудааст. тирезаҳои шӯъбаҳо шишабандӣ карда шуда, шӯъбаи таваллудхонаи беморхона аз таъмири куллӣ бароварда шуд. 3 шӯъбаи беморхона бо системаи гармидиҳии бойлерӣ таъмин карда шудааст. ошхонаи парҳезии беморхона бо маводҳои хӯрока барои ин давраи зимистонгузаронӣ ба пуррагӣ таъмин карда шудааст. бо бовари комил гуфта метавонем ки барои сипарӣ гардидани давраи тирамоҳу зимистон муассиса ба пуррагӣ омода мебошад. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи шаҳри Нав низ бо мақсади таъмини бемамонияти воситаҳои нақлиёт дар фасли зимистон омодагӣ мегиранд. то имрӯз аз тарафи масъулони соҳа 500 куб реги бонамак омехта шуда дар ҷойҳои махсус захира карда шудааст ки мувофиқи нақша ба зимистонгузаронӣ басанда мебошад. зимистонгузаронӣ ҳозир мана 5 та техника тайёр кардем. 500 куб маводи зидди лағжиш, 1700 литр сӯзишворӣ, 3 тонн ангешт, 4 куб зиёдтар, қариб 5 куб ҳезум. роҳҳои таъмирталаб надорем, хеле камутумон бо ҳозир давом дорад ҳоле. умуман кӯшиш мекунем ки ҳамин зимистонгузаронӣ сарбаландона иҷро кунем. кормандони ҳамаи соҳа дар ноҳия бо назардошти он ки таъмини саломатии аҳли ҷомеа асоси рушду пешравии диёр аст, баҳри баландбардоштани сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ нақшаҳои мушаххасро роҳандозӣ хоҳанд кард.